ассалому алайкум, бародарони азиз. Имрӯзанги навори мо мешавад дар бораи параболический антенна. Яъне ки се намуд антенна овардагием. Ҳар сеша месанҷем. Антенна қарор дорад дар деҳаи Ҷаралия. Ҳозир камтар пеш меёрам, агар битова наметава, бародарон намедонам. Ана стансия 8 километри 119 метр расстояниеда қарор дорад. Эра овардем, проверка кардем ки дар ҳақиқат ё разницаи интернет, яъне ки дорад ё надорад. Се намуд овардагием ки ҳар сеша месанҷем. Симкартаи мегафон мондагия, бародаро. Дар телефон мегафонай, дар роутера мегафонай. Дар роутер дубликати ҳамин сим, яъне ки копияи ҳамин мегафони телефон будагӣ мондагиай. Ҳозир алав якм месанҷем, симкартаи мегафона месанҷем. Баъди санҷидани симкартаи мегафон, баъд вайфай роутера месанҷем. Яъне ки фарқ дар байни инҳо чӣ қадар фарқият дорад интернет. баъзе бародаро мақсад связ надоранд, хел дар ҷойҳои связ нест, гап задан намешавад, интернет қатъи мечаспад. номероро дар таи видео мемонам, заказ кунем, худмонам установка мекунем. Дар ҷойҳое ки мақсад рафтан наметавонем, бо тариқи телефон тарзи установка карданша ҳамаша фаҳмонда метавонем. ҷои ягон қиинӣ надорад часпонданаш, ҳама тарафша хидмат мегӯем, тарзи установка карданша. Ина бародаро, ин буд бо тарифи мегафон. Мегафон ина худаш уже пуршид, связ ҳастай, связи хушрӯ дорад, лекин интернетсизтай. Ана мин антеннаи мо барои бақувват кардани интернет, яъне ки разница шумо худто муқоиса кунед ки чанд разница мекунад ҳамин вайфай қатъи тарифи интернети телефон. ҳозира мемонем бо вайфай, яъне ки ҳозир вайфай худмон бо телефон санҷидем. Ана ки месанҷем бо вайфай роутер параболический антенна. И бародаро, параболический антенна спутниковый связ телевизионный ҳастай. Ана головкаш дига мешавад, головкаш отдельно мешавад, ё ами параболический ки дар хидмат дар телевизор мемонем, ана мо параболический мешавад, фақат головкаш отдельный. Ина худтон тамошош кунед. И бо запис экран рафтестай, бародаро. Ана разницаи 15.6 ба 13.8. Ана ки параболический антеннаи викаи 21, яъне ки бо ин месанҷем. Разницаи иву параболический спутниковый, яъне ки чанд қа фарқият дорад. бародаро, видеои мо камтар дарозтар мешавад ки аз сабаб ки 3-4 намуд антеннаро месанҷем. Вақти қимати шуморо мегӯям, бародаро. Параболический спутниковый буд ба 15.6 ба 13.8. яъне ки параболический даромад 15.6, баромад ана 13.8. ана ки месанҷем бо ана
Wi-Fi пушка. По Wi-Fi пушка месенджем. Разница и параболический спутниковый хати параболический Вика 21, она даромади параболический антенна 15.6 ба баромад 13.8. Параболический Вика бошад 11.3 ба 18.7. Анако разницаи пушкара мебинем. Пушкам қариб расид ба мо. Результати беҳтарин дод пушкам. Ҳарчанде ки ай сиязи пушка ба нисбат ба параболический Вика 21 камтара бошад, лекин результати беҳтарина дод пушкам. Пушка ба 12.9 ба 15.14 беҳтарин результата дод. Ана бо месенҷем бо як бор дигар месенҷем. Ёздаҳу ҳафт ба 13.8. Анак бародарам месенҷем бо як бор дигар мобилни, яъне ки связи телефон худаш хати як бор дигар месенҷем, яъне ки фарқиятша. Сияз беҳтарин ҷуда, сияз пурай бародарам, лекин интернет сияз безебай. И ҷурое ки зангш мезани, ватсапта занг мезани, мега ки ҷура сияз надорам, ба ҳамон ҷуроҳот партоем. баъди санҷидани сиязи мегафон телефон, баъди Wi-Fi роутера худша месанҷем, яъне ки Wi-Fi роутер худаш чӣ хел кор мекунад. Ина бародарам Wi-Fi роутерам мондем. Ҳозир тарзи кор кардани Wi-Fi бо заводискои шохҳои худаш хати. Антенна хати чӣ қадр разница мекунад ки шохҳои заводискои худаш хати антеннааш бо антеннае ки дополнительно мемонад, разницааш чӣ қадр. Яки 14 Wi-Fi нисбат ба мегафон нисбат ба телефон камтар хуб аст, лекин басанда нестай. Агар дами як-ду постоянно кор кунад, дар ҳамон ҳолат телефон, YouTube я ин ки WhatsApp намечаспад вообще дар Тоҷикистон. Ана як поён рафт, дар ҳамон ҳолат мечаспад. Ҳозир як бор дигар телефона худша проверка мекунем охирон бор. Номероро дар таи видео мемонам. Касоне ки кадом намудош дар кора марамат занг занен. Иншоалло ки бо рӯзҳои наздик дигар намудошам меёвад. Дар бораи ин ҳам видео мемонам бародаро, тест мегзаронам. Дар куҷое ки рафтам мондам бародаро, тест мегзаронам чӣ хел кор мекунад. ҳатман канали моро подписатсия кунед, поделитсия кунед ба ёри дӯстон.